тоҷикистон бо ҳукумати толибон қарордоди интиқоли барқ ба афғонистонро тамдид кард. дирӯз дар роҳи душанбе-чаноқ 30 тарма дар 1 соат фаромада роҳро бастанд. 18 шаҳрванди тоҷикистон дар ба сабаби сармои шадид шоҳрои Қустанай эвакуатсия шуданд. набарди Фаридун Одилов бо Элмар Гасанов рӯзи 27 январ дар Қазон баргузор мешавад. ширкатҳои барқи тоҷик ва брешно қарордоди интиқоли барқи тоҷикистон ба афғонистонро тамдид карданд. вазорати энержӣ ва оби ҳукумати толибон дар саҳифаи твиттери худ хабар додааст ки ин созишномаро Муҳаммад Умар Асозода, раиси ширкати барқи тоҷик ва мулло Муҳаммад Ҳаниф Ҳамза, масъули ширкати брешно имзо кардаанд. ба иттилои манбаъ, дар маросими имзои ин созишнома мулло Абдуллатиф Мансур, сарпарасти вазорати энержӣ ва оби ҳукумати толибон иштирок доштааст. гуфта мешавад ки дидору мулоқоти масъулини ширкати барқи тоҷик ва брешно рӯзи 10 январ дар Туркия сурат гирифтааст. ҷузъиёти бештари ин созишнома дастрас нест ва маълум нест ки Тоҷикистон дар соли 2023 ба Толибон чӣ миқдор барқ мефурӯшад. аммо масъулини брешно дар тобистони гузашта гуфта буданд ки интиқоли барқ аз Тоҷикистон ба Афғонистон қариб 1 баробар зиёд шудааст. Кобул яке аз харидорони асосии барқи Тоҷикистон аст. дар 9 вилояти Афғонистон аз нерӯи барқи воридотӣ аз Тоҷикистон истифода мекунанд. тамдиди қарордоди интиқоли барқ миёни Тоҷикистон ва Афғонистон дар ҳоле аст ки Душанбе бо ҳокимони нави Кобул робитаи дипломатӣ надорад. мақомот аз ҷумла раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон борҳо аз сиёсатҳои гурӯҳи Толибон ки 1.5 сол аст дар Афғонистон ҳукумат мекунанд ошкоро танқид карданд. Толибон дар пай ба Тоҷикистон ҳушдор доданд ки дар умури дохилии Афғонистон мудохила накунанд. дирӯз 10 январ давоми 1 соат пас аз оғози бориши барфи шадид дар Тоҷикистон аз километри 53 то 81 роҳи Душанбе-Чаноқ қариб 30 тармаи хурду калон фаромадааст. ба хабаргузории Азия Плюс аз АРС дар ин бора маълумот дода афзудаанд ки ҳамоҳангӣ бо бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаракати тамоми намуди нақлиёт муваққатан манъ карда шуд. ширкати АРС ки нигоҳубинии ин роҳро бар уҳда дорад, таъкид кардааст ки бориши барф то рафт шиддат гирифта, хавфи фаромадани тармаҳои нав мавҷуд аст. дар ҳамин ҳол Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании кишвар гузориш дод ки роҳҳои дигари ҷумҳурӣ кушода буда, ҳаракати нақлиёт таъмин аст. масъулини ширкати АРС аз сокинони кишвар даъват намудааст ки то ба эътидол омадани вазъият аз сафар тавассути роҳи Душанбе-Чаноқ худдорӣ намоянд. аз ҳукумати ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ гуфтанд ки хатари тармафароӣ то 15 январ боқӣ мемонад. гуфтан лозим аст ки тибқи пешгӯӣ мутахассисони ҳавошиносии кишвар шурӯъ аз дирӯз 10 январ дар кишвар сардшавии ҳаво мушоҳида мешавад ва чанд рӯз идома мекунад. дар ин муддат дар саросари кишвар бориши барфу боронҳои пуршиддат дар назар аст. субҳи 10 январ як микроавтобус бо шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар шоҳроҳи Қарабута Қустанай ҳаракат мекард, ба далели мамнӯъ шудани ҳаракат бар асари сармои шадид дар гузаргоҳ боздошта шуд. мусофирон эвакуатсия карда шуданд. тавре Литер.кз хабар медиҳад, микроавтобуси мусофирбар дар шоҳроҳи А22 Карабута Қустанай ҳаракат карда аз вилояти Актюбе ба самти шаҳри Тюмен мерафт. пас аз расидан ба гузаргоҳ шаҳрвандон маълум карданд ки бинобар паст шудани ҳарорати ҳаво дар роҳ, ҳаракати мошинҳое ки бо сӯзишвории дизелӣ кор мекунанд манъ шудааст. кормандони роҳ 18 шаҳрванди Тоҷикистон аз ҷумла 5 кӯдакро ба ҷойи гарм интиқол доданд. дар хабар омадааст ки баъди беҳбуди шароити обу ҳаво микроавтобус сафарашро идома дод. аммо коршиносон ҳушдор дода гуфтанд ки то бартараф шудани сармои шадид беҳтар мебуд мусофирон сафари дур анҷом надиҳанд. нахустин муборизаи терминатори тоҷик Фаридун Одилов дар доираи Лигаи мутлақ чемпионати Ахмад рӯзи 27 январ дар Қазон баргузор мешавад. рақиби аввали Одилов дар ин набард паҳлавони рус Элмар Гасанов хоҳад буд
ки токунун 4 ғалаба ва 1 мусовӣ дорад. ёдовар мешавем ки Фаридун Одилов моҳи декабри соли 2022 бо Лигаи аса шартнома баст. ӯ охирин муборизаи худро моҳи декабри соли 2021 дар мусобиқаи Eagle Face бо пирӯзӣ анҷом дод. моҳи декабри соли равон ӯ мебоист бо Даврон Ермакови қазоқ қувва озмоӣ мекард, аммо аз вазнчекунӣ назоратӣ гузаштан натавонист. дар натиҷа варзишгори тоҷик аз Eagle Face ихроҷ шуд. гуфта мешуд ки дар сурати пирӯзӣ бар варзишгари қазоқ Одилов роҳро бо созмони UFC боз мекард. терминатори тоҷик токунун 12 пирӯзӣ, 2 мусовӣ ва 2 бохт дорад.